ҳошияи баргузории ҳамоиши роҳбарони кишварҳои Осиёи Марказӣ рӯйдоде ба ном Хони Дӯстӣ дар боғи Фирдавсии шаҳри Душанбе баргузор шуд. дар канори пешниҳоди дастовардҳои кишоварзиву ҳунарҳои мардумӣ дар он барои меҳмонон 400 деги оши палав таҳия шуд. ва оши палав аз тамоми минтақаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамчунин аз ҳамсоякишварҳои ба мо дӯст аз ҷумҳурии Ӯзбекистон ва аз Туркманистон ва ҳамчунин аз Қазоқистон хӯрокҳои гуногун, анвои хӯрокҳо пешниҳод карда шуд ва бовар кунед бисёр як таассуроти хубе ҳам мардум аз ин гирифтанд. Хони Дӯстӣ аз сӯи ширкаткунандаҳои ҳамоиши роҳбарони кишварҳои Осиёи Марказӣ ва сафирони кишварҳои хориҷии муқими Душанбе мавриди боздид қарор гирифт. хеле бомаза, хеле лазиз. ба ман хеле хуш омад. гуногунии таомҳо ва ҳам тарзи ноҳамсони пухтани онҳо. мутаассирам. ташаккур. дар гӯшаи ошпазҳои ӯзбекистонӣ деги мисин таваҷҷӯҳи моро ҷалб кард, ки маъмулан сокинони Бухоро дар он оши палав таҳия мекунанд. ошпазони Ӯзбекистон фарқи оши таҳияшудаи бухороӣ, самарқандӣ ва тошкандиву андиҷониро тавзеҳ доданд. فرق میکند. بله اندیجان آشش گوسفند گوشت گوسفند روغنی شده دیگه و مردان آشش یعنی چایخانه باب اینجا اندر پسته روغن این به کنجوت روغن گفتگیم دک زغر اینجا هم به یک سه خیل آموخته روغن خواهی آب جواز روغنش هست. ҳазрат Набизода ошпаз аз мазори шариф ки ҳоло дар чойхонаи мавлонои шаҳри Душанбе кор мекунад, навъе аз палави афғонистониро пешниҳоди муштариён кард. او قدر فرقیت ندارد، فقط از نگاه برنجش کمترک فرقیت داره، دیگه روغنش و چیزاش کمترک است. از ما برنج آش ما یک ذره سبکتر است. با مویز داره از ما اضافه پیسته داره. این را شما میبینین که پیسته و بادام است، تخم بودنه و خود بودنه. ایرا به نام امروز که ما اینجا تهیه کرده هستیم از آش ماهیچه دار. یا البته ماهیچه نیست. ماهیچه نیست. بله از گوساله است. بله اینش همچنان سقل این مالونگ میگیم که الیک داره. بله الیک داره. امروز اینجا از ما تیار کرده هستیم. меҳмонон ва роҳбарони ҳамоиши кишварҳои Осиёи Марказӣ ба ин барномаи тафриҳӣ ташриф оварда аз оши палаву дигар анвои меваҷот ройгон тановул мекарданд. масъулони баргузории Хони Дӯстӣ ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки барои ҷилавгирӣ аз бетартибиҳо тасмим шудааст, ки барои ворид шудани сокинони Душанбе ба ин боғ баъд аз зуҳри имрӯз иҷозат дода шавад.